дорандаи машҳуре дар дасташ як ҳисоби $100-ро гирифта ба суханронӣ шурӯъ кард. ки ин ҳисоби $100-ро мехоҳад, пурсид ӯ. одамоне ки дар толор ҳозир буданд якто дастояшонро ба боло бардоштанд. тамом, ин пулро ба яке аз шумоён медиҳам, аммо илтимос каме ба ман вақт диҳед, гуфта дар байни дастояш ҳисобро олуда карду пурсид: то ҳол ин пулро мехоҳед? дар толорбудагиҳо боз якто дастояшонро ба боло бардоштанд. марди доранда ин дафъа ҳисобро бар замин партофту зери по кард ва хам шуда ҳисобро гирифт. ҳисоб хеле ифлосу печида шуда буд. боз пурсид: то ҳол ин пулро мехостагӣ ҳаст? боз дастҳо боло бардошта шуд. доранда гуфт: умедворам ҳамаи шумо дарси хубе омӯхтед. ҳисобро чӣ коре кунам накунам, шумо то ҳол онро мехоҳед, барое ки медонед ин ҳисоб аз арзишаш чизе гум накардааст ва монанди ҳамин мо низ дар ин ҳаёт ба ҳолатҳои хеле душвор рӯбарӯ мешавем. аз боло ба поён меафтем. вазъиятамон нотоб мешавад. шахсоне ба мо фишор меоваранд ва дар ин ҳоли зиндагии манфӣ шахсияти худро нигоҳ дорем. новобаста аз он чӣ рӯй медиҳад, мо ҳеҷ гоҳ арзиши худро аз даст намедиҳем.